чаро дар WhatsApp баъзе проблема шуд ва баъзе функсияҳояш маҳкам шуд, яъне аниқтараш регистратсия кардан. Ассалому алайкум дӯстони азиз, умедвор ҳастам ки хуб ҳастед. биёед имрӯз дар бораи баъзе мушкилиҳои WhatsApp гуфта мегузарем. чун чӣ хеле ҳамаи шумо медонед, вазъиятҳои вақтҳои охир ба ҳамаи шумо маълум аст, вақте ки Instagramро маҳкам кардан, Facebookро ва баъзе социални сетҳоро маҳкам кардан, дар WhatsApp низ баъзе проблема ва мушкилиҳо пайдо шуд. ин чиз асосан аввал дар Русия буд, вале ҳоло бошад дар дигар давлатҳо дар Осиёи Миёнам чунин проблема, чунин мушкилиҳо ба назар мерасад. аллакай якчанд нафарҳо аз Тоҷикистон ҳам ба ман муроҷиат карданд ки ҳангоми регистратсия кардан, яъне ба онҳо код SMS намеояд, ё ки случайно дигар телефон мегиранд, регистратсия карданӣ мешавад, намешавад. ва ин чиз вақтҳои охир дар Русия чунин мушкилиҳо буд. дар имрӯза видео мо ҳамаи инро, яъне роҳи ҳаллашро барои шумо мегӯем. видеоро то охир тамошо кунед. дӯстон, дар мо телефонҳо ҳоло аксия рафта истодааст. телефонҳои XR дар корпуси 14, дар корпуси 13 Pro, чӣ хеле мебинед, телефончаҳои бениҳоят базеб аст ва дар болояш як телефони майда, яки дигар падарка мисли калиди мошин аст. нархашон бошад 23000 рубл. ман худам ҳам аз ҳамин телефон истифода мебарам. чӣ хеле ин телефонро мебинед, мешавад ки дар телефони худатон через Bluetooth пайваст карда суҳбат кунед, ё ин ки ду сим-карта мебарад. хулоса бениҳоят телефончаи хуб аст ва нархаш бошад 23000 бо ҳамин телефон падарка. ин телефон нархи алоҳидаш бошад 1990 рубл. доставкаш ба тамоми территорияи Россия, доставкаш бепул. метавонед ки барои харидан ба ин рақамҳо муроҷиат кунед. хуб, акнун мо мегузарем ба темаи асосии видео. дӯстон, якум, вақте ки шумо WhatsApp регистратсия карданӣ мешавед, ҳатман шумо дар телефонтон VPN скачат кунед. чунки вақте ки VPN скачат намекунед, SMS намеояд, ё ин ки занг намеояд, код намеояд. барои ҳамин аввал VPN-ро скачат кунед дар телефонатон. баъдан роҳи дуюм бошад, шумо ҳангоми регистратсия кардан ҳатман пазванид кунед, яъне SMS нею звонокро пахш кунед, пазванид ва дар ҳамун телефони шумо занг меояд, бот мегӯяд ки барои коди WhatsApp-ро гирифтан ягон рақам 5, 8, 9 ягон рақамро мегӯяд, шумо пахш мекунед. пас аз ин ба шумо ҳатман кодро мегӯяд. агар мо SMS равон кунем, баъди 24 соат, баъди 15 минут, 20 минут ҳам хел рафтаа мегирад ки аллакай ман чанд бор ман ин чизро санҷидам ки яъне бо код SMS наомад, танҳо бо пазванид, ҳамин дуюм бошад, VPN-ро гирондан ва баъзан ҳамин бо пазванид ҳам SMS намеояд. шумо дар ин ҳолат роҳи сеюмаш бошад, ҳатман симкартаи худро тафтиш кунед ки баланс дорад ё ин ки не. ин ҳам як чизи муҳим аст. пункти дигар бошад, баъзеҳо масалан телефони нав мехаранд, телефони кӯҳнашон бошад, WhatsApp дорад. дар ин ҳолат шумо зуд телефони кӯҳнаро зуброс зада баъдан регистратсия накунед ки регистратсия намешавад. ҳоло баъзан WhatsApp кодро дар худи WhatsApp меравон мекунад. вақте ки шумо WhatsApp регистратсия кардага ҳастед, дар телефони нав WhatsApp-ро скачат кунед, яъне кодро равон кунед. баъзан дар симкарта нею дар ҳамон WhatsApp-и кӯҳнатон меояд, шумо аз ҳамонҷо кодро гирифта мезанед, ба телефони нав регистратсия мекунед ва баъдан метавонед ки ин телефони кӯҳнатонро зуброс карда WhatsApp-ро удалит кунед. баъзан шумо ин корҳоро мекунед, лекин боз барои шумо SMS намеояд. шояд ки телефонатонро просто дар дигар WhatsApp гузаштани ҳастед ё ки удалит карда аз нав скачат кардед. дар ин ҳолатҳо ба настройки телефон медароед, приложения, гузашта инҷо WhatsApp-ро меёбед. шумо агар WhatsApp-атон регистратсия бошад, ҳеҷ вақт ин корро накунед, чунки ҳамаи чизҳои WhatsApp-и шумо гум мешавад. шумо мешавад ҳолатҳое ки яъне WhatsApp-и нав скачат мекунед ва намешавад дар ҳамун телефонтон регистратсия карда. ҳамин чизҳое ки дар боло пунктҳое ки гуфтам, ҳаминро иҷро кардед, нашуд. баъдан аз настройка медаред ва дар ин ҷо мегузаред хранилищи дар баъзе телефонҳо памят ва аз ин ҷо бошад отчисти данни мекунед. боз такрор мекунам ки агар WhatsApp-атон бошад, ҳеҷ гоҳ ин корро накунед. ин танҳо дар WhatsApp-е ки нав скачат мекунед, дар ягон телефони кӯҳна аст, яъне телефони нав не, телефонҳоятон агар кӯҳна ё беӯ бошад ё кор кардаги бошад то ин вақт, дар ҳамонҳо метавонед ки ҳамин чизро истифода баред. ва пункти аз ҳама охирон бошад, яъне ба ҳамин WhatsApp медароед, аз ин ҷо ба разрешения мегузаред
و SMS رو در واتساپ اجازت میدید. پس از این یعنی وقتی شما همه این کارها رو اجرا کردید، من باور دارم که حتما شما میتونید کد واتساپ رو گرفته واتساپ نو رجیستراسیون کنید. وقتی زیادی شما رو نمیگیرم. خداوند همه شما رو نگهبان باشد. این بود معلوماتی کوتاه درباره درست رجیستراسیون کردن واتساپ.